12 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Рӯшон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзи бинои хуштарҳу муосири маркази инкишофи кӯдакони шаҳидоро ифтитоҳ намуданд. دوازدهم اکتبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Рӯшон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои хуштарҳу муосири маркази инкишофи кӯдакони шаҳидоро ифтитоҳ намуданд. дар ин рӯз хурсандии сокинони ноҳия ва беш аз 120 нафар кӯдакон ҳадду канор надошт, зеро маҳз бо иштироки сарвари давлат барояшон бинои зебову замонавии сеошиёнаи маркази инкишофи кӯдакон ба фаъолият шурӯъ намуд. маркази таълимии томактабӣ аз тарафи соҳибкори ватанӣ Дастамбуев Назархудо дар муддати 2 сол бунёд гардида баҳри татбиқи стратегияи миллии фарогирии кӯдакони синну соли томактабӣ то соли 2030 мусоидат хоҳад кард. дар ин марказ кӯдакони аз синни 4 то 6 сола ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд, ки барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо мураббияҳои соҳибтаҷрибаву забондон ҷалб шуданд. дар ин маркази инкишофи кӯдакон боз аз деҳаҳои дур ҳам омада метавонанд, ки дар ин ҷо таълим гиранд. дар ин ҷо таълиму таҳсил хеле хуб ба роҳ монда шудааст. таълиму тарбия дар ин ҷо бо забони давлатӣ ба роҳ монда шуда, ба кӯдакон ҳамчунин забонҳои русиву англисӣ омӯзонида мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки ошхона барои зиёда аз 100 нафар, 4 синфхонаи таълимӣ, толори кушоду барҳавои варзишиву мусиқӣ дар ошӯнаи сеюм ва майдончаи бозии кӯдакон дар саҳни бино аз имкониятҳои дигари муассисаи мазкур ба шумор меравад. кӯдакистон ва маркази инкишофи кӯдакони синни барвақт муассисаҳои таълимии томактабиеанд, ки дар он кӯдакон аз синни 3 сола то 6 сола фаро гирифта шуда кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, ватанпарварӣ ва хештаншиносӣ таълиму тарбия дода кӯдаконро барои ба мактаб ба муассисаҳои таҳсилоти умумӣ равона кардан омода мекунанд. дар ошӯнаи сеюми бинои навбунёд ҷиҳати ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони имконияташон маҳдуд шароити созгор фароҳам оварда шудааст. марказ ҳамчунин дорои ҳуҷраҳои корӣ барои кормандон ва маъмурияти муассиса, ҳамшираи шафқат ва равоншинос мебошад, ки ба талаботи замон мувофиқ аст. сокинони хуштолаи ноҳияи Рӯшон ба сарвари давлат ҷиҳати таваҷҷӯҳи доимиашон ба соҳибкорон ва дар мавзеи кӯҳӣ фароҳам овардани чунин шароити муосири таълиму тарбияи кӯдакон изҳори сипосу миннатдории самимӣ намуданд.
تمام خلق جمهوری تاجیکستان از این افتخار خاصه دارد، چون که سهم پیشوای ملت در پیشبرد ساحه معارف بسیار هم باسزا است و محض با سیاست معارف پرورانه پیشوای معظم ملت این ساحه رو به نمو دارد. ضمن شناسایی با امکانیت‌های این مرکز، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با صاحبکار وطنی برای بنیاد چنین یک انشاءات معاصر ساحه معارف و علم اظهار سپاس نموده، زیاد کردن شماره چنین مرکزهای انکشاف کودکان را در شهر و ناحیه‌های ولایت مهم و سریع وقتی ارزیابی کردند.